радиои мухочир хабарҳои охирин аз ҳаёти муҳоҷирон. радиои мухочир пахши мустақими барномаҳои фароғатӣ. радиои мухочир иттилооти дақиқ, мусоҳиба ва таҳлил. радиои мухочир телефон барои тамос 8965 151 0410. радиои мухочир бигзор то бигӯям. радиои мухочир моро мешунаванд. шом бахайр ба кулли шунавандагони азизи радиои мухочир ва салому дуруд. Ин барномаи албатта шоми ғарибон аст ва имрӯз дар барномаи мо бисёр ҳам як меҳмони гироми қадр дорем. Рахим Рахимов хукушинос ҳастанд ва марҳамат матлуба бонои лазза идома медиҳем барномаро. салому паёми бемунтаҳо шунавандагони арҷманд. айни ҳол бахши пахши мустақими радиои мухочир аз студияи марказии шаҳри Москав садо медиҳад. бо мо бо телефони 8965 051 151 04 ва 10 дар тамос бошед. яъне дӯстони азиз, мо ин лаҳза ҳамроҳи ҳамкасбонамон ҳастем. марҳамат хусравҷон, идома медиҳем барномаро. номи мавзӯи имрӯза албатта аф 2019 ва нобуд сохтани Абу Бакри ал-Багдоди аст. салому дуруд шунавандагони азизи радиои мухочир. барномаи мустақим аст аз радиои мухочир аз Москав мустақиман пахш мешавад ва рақамҳои телефони студияи марказии радиои мухочир дар экранҳои шумо ҳаст ва занг занед ва ба саволҳои худ оиди мавзӯе ки дар он ҷо дар бар мегирад саволу ҷавоб дошта бошед ва ба саволҳои худ ҷавоби мушаххас гиред. эй хушондам ки равам боз ба дунёи сухан. эй хушондам ки равам боз ба дунёи сухан. лаҳзае бишнавам оҳанги фиребои сухан. хуб, марҳамат, хуш омадед меҳмони азиз. саломат бошед, ташаккур. марҳамат. биёед роҷе ба авф ҳарф бизанем. яъне ки авф 2019. чуноне ки хабар дорем, қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи авф таҳти рақами 1648 қабул шуда буд ва наздики қариб 10,000 нафар маҳбусон ба озодӣ баромаданд. хабар дорам. ҳам мегуфтед ки қонуни авф коршиносон дар он ақидаанд ки ин бори аввал чунин авфи фарогир буд дар ҷумҳурии Тоҷикистон. аслан мафҳуми худи авф кай ва дар кадом ҳолатҳо қабул мешавад ва ин кадом дар асоси кадом ёрҳои қонун иҷро мешавад. дар ҳақиқат дар бораи авф вақте ки сухан мекунем, ин ҳолатҳои бисёр дорад. авф пеш аз ҳама мавқеи гуманитарияш албатта дар вобаста ба сиёсати имрӯзаи Тоҷикистон агар гирем, агар мавқеи гуманитарияш бояд қайд кунем ки ҳамин авф пеш аз ҳама ба хотири оромии ҷомеа албатта қабул карда шудааст, то аз он ки маҳбасхонаҳои мо ки гӯем бо маҳбусони бисёр вақте ки рӯйпарӯй мешаванд, муносибатҳо душвор мешавад. дар бораи маҳбасҳои мо дар вақтҳои охир гапҳои зиёди пайдо шудагӣ буд. шароитҳои нигоҳ доштани он, шароитҳои сарсадоҳои баланд ҳам буд ва ин кори онче ки масалан маҷлиси олӣ қабул кард, ба фикри ман бисёр кори хуб аст аз як тараф. аз тарафи дигар мавқеи ҳукуматро дар худи ҷомеаи Тоҷикистон мустаҳкам мегардонад. хоҳо нохоҳ, барои ки аксари мардуми моҳон ки як қисми мо дар берун аз кишвар умрро сар мебарем, як қисми дигар ки бо ҳар ақидаҳо дар паси панҷара нишастанд. албатта
برای همینم از نقطه نظری من وقتی که ما خانه عفو رو قبول کردن هر یک تاجیکستانی که مثلا بیرون از اویله هست و برمیگردد به نزد اویله خود به نزد پدرش مادرش فرض کنیم یا فرزندش باید که خوشنود شود همسرش اصلا ما هم خرسند میشه از اونجا. برای من از یک طرف من دستگیریه همین خانه عفو هستم. خانه عفو اصلا این تاریخی بسیار دور دراز داره. تو دراوی مثلا مثال میارن یونانی ها و مثلا همین کلمه خودی عفو که با امنیستیا هست. امنیستیا از طرف زبان یونانی اگر بدیم اگر گناه بخشیدن هست، فراموش کردن، گناه بخشیده فراموش کردن و همین این همه وقت قبول کرده میشد. همه وقتی که مثلا ولی که تو این درجه تو این اندازه فراگیر نبود. نه اخون نه در تاریخ تاجیکستان امروزه ما در تاریخ این باری اول که با این طرزی فراگیر برای همه قشرهای اکثر قشرهای اهالی اکثر قشرهای مثلا با مردمی که در پس پنجره نشستن این رو فراگیر شده است. مثلا 20000 نه اخون با حساب هر خلا بعضی نفر در اون عقیدند که 7500 بعضی نفر 10000 بعضی نفر 20000 نه اکن از روی اون چیز گفته هایی که مثلا امروز کارشناسان میگن در تاجیکستان که اگر طرزی باید و شاید به این کار مشغول شوند و همه ارگان‌های حکومتی اجرایی اگر مثلا کار عمل سودی اجرایی و پروکراتور اگر به این کار مشغول شوند اگر ممکن تا 20000 نفر امروز یعنی که زیر عفو قرار گیرند. لیکن عفو بهت فراگیر دامنه‌دار و بسیار قشرهای همه گروه‌های اهالی که در آنجا نشستند قریب که دست میزنند. از اون جمله من وقتی که لایحه از عفو دیدم یک جوری حیران ماندم که اونجا حتی درباره آدمایی که مثلا گناه‌های جرم‌های مثلا وزنی دارن نیست. مثلا در مورد یک قانون اومده است که از ادای جزای محروم ساختن از آزادی نوبت از مهلت جزای تعیین شده و ادای جزاهای دیگر به محروم ساختن از آزادی علاقمند نبودن محکوم شدگان زیرین آزاد کرده میشوند. زنان، نابالغان، مردانی از سن 55 بالا، یعنی که موافق ماده 1 همین قانون عفو زنها، نابالغان، مردانی سن باز سه گروه دیگر آمده است. معیوبان گروه، اشتراکچیان جنگی بزرگی وطنی، شخصانی که با مکافات دولتی مکافات سرفراز گردانده شدند. یعنی که گناهی آنها چندقدر وزنی که نباشد آنها با آزادی برآمدند یا که باید برآیند. نه این درسته در اینجا همین گروه های نشان داده شدگی هستند، لیکن در اینجا بعضی مسئله های هم هستند که در پایین اونجا آمدگی است که شخصیت هایی که نوبسته از اون که هستند اگر که با گروه های مثلا افرادگرایی یا پنهان کردن مثلا سیر و اسرار های آنها یا مثلا دیده و دانسته نرساندن خبر اگر که با همین چیزها وابسته باشند یگان کس به این خانه عفو نمیافتد. اونها بیرون از این هستند. لیکن گفتیم که وقتی که درباره زنها، کودکان و مثلا درباره سن سال کلان سخن میرد همین قانون عفو وقتی که مثلا این کانستیتوسیون داخل کردن بغیر از کانستیتوسیون ما مثلا کانستیتوسیون رسمی از اونجا هست دیگر کانستیتوسیون هست پیشنهاد میکنن و همینجا نویستگی هست که باید حتما پیش از همه همون گروه های اهالی که مثلا از نقطه نظر اجتماعی ضعیفتر هستند اونها باید حتما زیر عفو قرار بگیرن. پیش از همه از نقطه نظر انسان دوستی طرف گومانیتری همین قانون عفو همین است که جهت زندگی همون آدم ها باید آسانتر کرد. اگر امکانیت داشته باشد همین کار رو آسانتر کردن نکن. برای من پیش از همه زنها، کودکان. حضور زیاد یک زنگ تلفنی رو جواب میتیم. салом алейкум шумо барномаи шоми ғарибонро шунавандааш ҳастед. ин аз мавзӯи барномаи имрӯзаи мо аф 2019 ва нобуд кардани абу бакр ал-Багдоди аст. ҳуқуқшинос Рахим Рахимов ба саволҳои шумо назар посух мегӯяд. Ассалому алейкум ва рахматуллохи ва баракатуҳу. муҳоҷирон ва алейкум салом. бародар радиои муҳоҷир. ва алейкум ассалом.
الله شما را نگهدار باشد، الله از شما راضی باشد. من میخواستم درباره حرفتن صحبت کنم اگر اجازه باشد. مرحمت. مشخص‌تر. آب که امروز در تاجیکستان ما گذشته ایستاده است، چه معلوم است زیاده از 80-90% آن بیگناه بودند، بیگناه زندان شده بودند. اکثریت اون بچه با یک پخش کدومچه با یک لایک موندند. خب امروز ها میبینیم که ما مردم همه حاضر روزا بچوره همه در خد کوچه روسیه سرسان سرگردان هستیم و با که میترسیم در اینترنت یکی تماشا کنیم که چلیکا مونده که جایی نرویم که بخونیم که با همین خاطر من فکر بنده همین است که این همه ساخته این یک بیزنس اولادی. یعنی که شما طرفداری اون بودید که عفو نشود؟ نه، عفو شود حتما عفو شود. میبخشید برادر عزیز، نامناسبتون نگفتید، خیلی بگذار کسی نباشید، گوینده برنامه باشید. الو میشنوید؟ بگذار چنین باشد، ولی ما نو مهمان برنامه گفتند که اون گروه ها و نفران به این نمیگفتند که به حرکت‌های اکستریمیستی افراطگرایی تندرو شاملند. ما چون که می‌دونیم در همه سطح جهان مبارزه علیه این روندها بسیار سخت گرفته شده است. درست؟ البته تروریسم یک چی نگفتنم امروز چی گروه و چی حرکت و چی چیزی که هست بیرون از وطن، بیرون از تاجیکستان، این یکون تایی تروریست نیست. ما آهسته با فکرم یک بار به قسمت دومی برنامه میگذاریم، چون که ما میدونیم قریب 2000 و یا که زیادتر باشد شهروندان تاجیکستان شامل چنین گروه ها بودند. قسمی از آنها نابود شدند، قسمی آنها در جستجو قرار دارند. ما شاهدی آن بودیم که زنهای کودکان آنها را با کدام عذاب و مشقت از همان دولت‌های فساد زده آن جایهایی که بگیم این جنگ خانمانسوز می رود آورده ایستادند. آنها مگر شهروندان تاجیکستان نبودند؟ آنها هم ساختکاری بود؟ میشنوید ما را برادر عزیز؟ آوازات رو گم شدن با نناو پیدا شده. یعنی که این لحظه سوال با شما شد که همون نفرانی که یعنی که در گروه اکستریمیستی و یعنی که وحشیگری دولت اسلامی شامل بودند، این لحظه فرزندان اونها نیز با وطن برگردانیده شده است. شما دیدید که با کدام عذاب و مشقت برگرداندند؟ با اون احوال این کودکان را دیدید؟ یعنی که شما گفتنید که اونها هم شهروندان تاجیکستان نبودند یا اینکه فقط با پخش کردن یا لایک و دیگر چیز رفتند؟ نه، اینجا شما روزی شوید که هر یک این چنین بگیم که حلنامه سودی این باید که دقیق آموخته شود و ما نمیتوانیم و فکر فهم همجا حقوق شناسی هستند که یک باره بگوییم که همه خیلی شد. امروز در تاجیکستان ما تمامی همه سیستم، همه سود و پرکروک، همه چی در زیر نظارت یک نفر یک الباغ است. برادر عزیز، این فکر شخصی شماست و شما نمیتوانید این فکر شخصی شما را به کل شنوندگان بار کنید. میشنوید؟ بیاید صحبت را ادامه دهیم. متاسفانه علاقه کنده شد و دوستان عزیز بید حقوقشناس شما اندیشتون رو نسبت همین آدم بگید. وقتی که بله این از وقتی که سخن درباره عفو امروزی می رود، اگر ما طرف جهت گومانیتاریش اگر گیریم و یک طرف بینیم، در حقیقت هم حدس‌های زیاد زدن ممکنه، برای اینکه امروز جامعه تاجیکستان خود جامعه بسیار پریشان شده است. مثلا جامعه امروزی تاجیکستانی است، جامعه روسی تاجیکستانی ها هست است، جامعه اروپایی تاجیکستان تاجیک امروز چهار جو پریشان است و اخباری که تاجیک میگرد از وطن بیرون از وطن، بله از وطن بیرون از وطن، وقتی که من میگیرم زنگ میزنم و اون چیزی که برای من پیشنهاد میکنم از نقطه نظر خود دید همون شخصیت هایی که مثلا اویلی من فرض کنیم که میگن در تاجیکستان، میگم چی گپ هست در تاجیکستان، فلان گپ هست، یک آزرده خاطری همین برادر احساس کردن ممکن است. بله گفتن ممکن است که ها درباره اولاد اینجا گپ میرن، لیکن ما وقتی که درباره
категорияи авф ва категорияи давлат гап мезанем, мо бояд аз нуқтаи назари қонун ва равандҳои қонуният, татбиқшавии қонун дар ҷомеа ва аз тарафи шаҳрвандон қабул кардани ин қонунҳо, аз тарафи шаҳрвандон эътироф кардани ин қонунҳо бояд дар мадди назари аввал бошад ва мо бояд ҳар кас аз рӯи қарри худаш ҳар чӣ гуфта метавонад. ин нуқтаи назараш субъективона. албатта ин нуқтаи назари он кас не ки аз нуқтаи назари давлатдорӣ вақте гап мезанӣ авф кори хуб аст. ҳарчанд масалан вақте ки дар мавқеи авф гап мезанем аз нуқтаи назари илмӣ агар нигоҳ кунем, олимои зиёде ҳастанд ки масалан ба қонунҳои авфи будагии имрӯза аз нуқтаи назари шахси асри 21 ё ман олими хукушинос бисёрҳо ба ҳамин амнистия розӣ нестанд. барои чӣ? барои он ки вақте ки мегӯяд дар як вақт мо қисми зиёди мардуме ки аз нуқтаи назари давлат ҷомеа гунаҳгор ҳисобида шудааст, суд муҳлати муайяни ҷазо додааст барои ислоҳ кардани хатогиҳои худ, мегирем ва мегӯем ки бародар марҳамат, озодӣ, ана кӯча биро зиндагӣ кун. аз як тараф агар ин нуқтаи назари гуманитарӣ дода бошад, аз тарафи дигар мегӯянд олимҳо ки ин нуқтаи назари дестабилизирующий фактор як ҷомеаро ба таҳлука меандозад. ҳамин ҳаёти рӯзмарраи мардумро вайрон мекунад равандаш. аз тарафи дигар агар барои ҳозир метавонед барои гап занед. аз тарафи дигар вақте ки онҳо мебинанд ки ҳамин қонунро вайрон карданд, лекин умеди онҳо ба авфу ба ягон кори дигар вақте ки баста ки шуд, мегӯянд имрӯз ман хона вайрон кардам, пагу бо авфи дигаршон мебуранд. ба ҳамин хотир бисёриҳо аз ин кор норозӣ ҳастанд. аслан бигиред, шумо он нуқтаи назарро пеш мегиред ки худи аслан бигирем ин раванди ҷазо, қонунвайронкунӣ ва ҷазо, умуман додгоҳҳо ҳалнома мебароранд ҷазо дода шавад. ҷазо ба хотири он ки нафари қонунвайрон карда ислоҳ шавад. албатта бигирем ки аз нуқтаи назари ман намедонам ки бошад, кадом волӣ бошад, вале инҷо мантиқӣ бояд, агар аз рӯи мантиқ бигирем, дар он муҳлати ҷазое ки он нафар ислоҳ нашуд, ӯ ба озодӣ мебарояд. яъне ки бигӯем ки то охир ислоҳ нашуда, ӯ ба чӣ мебарояд? зами телефони аст, вале мутаассифона салом алейкум. алло, салом алейкум. алейкум. марҳамат, шумо дар барномаи шоми ғарибон ҳастед. мавзӯи имрӯза авф 2019. метавонед савол дархостҳои худро ба ҳуқуқшинос Рахим Рахимов бидиҳед. мо дархост дорем ака. марҳамат. мо ғарибон дар шаҳри Санкт Петербург. дӯсти мо зудрӯз дорад Алимардон Атоев. хоб мо мехостем табрикоти худро расонем ва як суруд аз Эркин Одинаев, суруди модар. саломат бошед. марҳамат, бирасонед табрикоти худро. вақте ки малакай расонидан. бигзор дӯстамо садсола шавад, баъдалон пир шавад, доимо аз ватан хизмати ватана кунад. хоб, саломат бошед. ҳатман суруд пас аз барнома гузошта мешавад, бародари азиз. ва мо Алимардон Атоевро бо ҷашни зодрӯзаши назар табрик мекунем. саломат бошед. хуб, шунавандагони азиз, акнун идома медиҳем суҳбати худ. сухан вақте ки аз нуқтаи назари ҳуқуқ мо баҳо метиҳем, мегӯем ки неотвратимост наказания. хоб, вақте ки гунаҳ кардӣ, ту бояд ҷавоб гӯӣ. мо бояд ба ҳамин масъалаи баҳо додан ба гунаҳгор ва гуноҳ аз нуқтаи назарӣ бояд ки судӣ нигоҳ кардан, ин нигоҳи давлатӣ аст, чунки инсон дар назди қонуни ҷомеаро вайрон кардааст. вақте ки ҷомеа ҳамин қонуна бо воситаи органҳои қонунгузори худ қабул кард ва ҳар як шахс бояд ки дар назди худ вазифа мегузорад ки ҳамина бояд вайрон накунад. вақте ки вайрон кард,
инсон дидаву дониста қонунро ки вайрон кард дар назди ҷомеа фаромӯш накунам. ман ҳамин нуқта қайд мекунам, дар назди ҷомеа вай бояд ки гуноҳи худашро бишӯяд, на дар назди давлат. Давлат ин ҷомеа аст. барои ҳаминам вақте ки мо дар бораи амният гап мезанем, масъалаҳои духӯрагиро ҳатман дида баромадан дакор. аз як тараф дуруст аст, бисёр инсонҳое ҳастанд ки мумкин бо хатогии суд, мумкин бо ягон гурӯҳҳои дигар паси панҷара шуда бошанд. барои ино мо ҳам хурсанд ҳастем ки агар судҳо кори худошона, масалан прокуратура, суд гӯяд ки ҳамо хато кардем, бародаро узрмана марҳамат, ҳамиро шумо озод ҳастем. шумо ҳамчун хукушинос рӯзи аст ки ҳар як бигӯем парвандаи ҷиноятӣ ира бояд алоҳида ташхис шуд. дар умум мо ягон чи гуфта наметавонем, ҳуқуқ ҳам надорем, салоҳият ҳам надорем. Не, салоҳият албатта ин дар дасти органҳои давлатӣ аст. барое ки ҳамчун шаҳрванд, ҳамчун шаҳрванд мо фикри худро гуфта метавонем. бале фикри худро гуфта метавонем, вале аз нуқтаи назар бигӯем ки объективона будани суханҳои мо, яъне ки мақбул будан, яъне ки чӣ мегӯям мантиқан будан, мо наметавонем бигӯем ки ана масалан 100%, 90%, 80% парвандаҳо ин чиз, ин вақте ки мо 100%, 80% дар асоси ягон чиз намегӯем, вақте ки мо вақте ки статистикаи аниқ надорем ки чӣ қадар инсон барои кадом гуноҳаш дар он ҷо нишастааст, овардани масалан ягон рақам худаш кори нодуруст аст. аслан мо дар ҷомеа як чиза бояд ки ҳамин бардорем, дар назди худ бояд ҷавобгар бошем ки вақте ки мо гап мезанем, сухан ҳам чизи созанда аст, ҳам чизи сӯзанда аст. инсоне ки дар назди худаш вазифа мегузорад ки вай бояд ҷомеасоз бошад, ба хотире гап мезанад ки гуноҳи касеро ки агар пешниҳод кунию гӯӣ, ҳамон гуноҳа бо тарзи аниқу дақиқ ва бо фактҳои дуруст гуфтан дакор. лекин агар сӯзанда бошӣ, фикри худат ба забони худат ба гуфтаруи худат эътибор наметӣ. барои ҳамин он бародари мо албатта эҳтиром мекунем фикраша ки дар онҷо мегӯяд ин кор масалан як рақами муайянро пешниҳод кардан ки дар паси панҷара будан, худи мураккабии ҷомеаро назар намегиранд. азбаски мо мардуми дар тоҷикистон зиндагӣ кардан, мураккабии ҷомеа, худи таркиби ҷомеаро ки дар назар гирифта наметавонем, барои ин ки қудрати илмии ҳамин чизро дарк кардан надорем. барои ин ки ҳамин чизо барои мо аз давраи мактабӣ, университет, дигар чизо бо воситаи масалан телевизион, радио пешниҳод карда нашудааст. мо ба қавли урусо ки гражданский ответственность надорем, барои ин ки ба ҳамин чиз нуқтаи назари давлатӣ пешниҳод карда нашудааст. аз як тараф агар мо ҷомеаро танқид кунем, аз тарафи дигар ба ҳамаи гуноҳҳои ҷомеа давлат гунаҳгор аст, органҳо, структураҳое ки ҳамин кор ба вазифадор ҳастанд ва ҳамин корро бояд ба тартиб биёранд, аз нуқтаи назари ҳуқуқӣ, аз нуқтаи назари социалӣ, аз нуқтаи назари масалан иқтисодӣ, ҳар якти ин чизҳо бояд ҷобаҷо бошад. дар телевизион ва радиои тоҷикистон, матбуоти тоҷикистон, средства массовой информации ки масалан бо воситаи фейсбуку дигар ҷоҳо вақте ки мерад, ҳатман бояд органҳои давлатӣ, шахсҳои компетенсия оварда, монда, шарҳ дода барои ҷамъияти, барои ҳар як шаҳрванд фаҳмондадиҳиро роҳ бамонанд. бе ба роҳ монда давонистани нигоҳи инсон, нигоҳи шаҳрванд ба қабул кардани он процессҳое ки дар дурuni ҷомеа ба амал мебиёду ва кадом оқибат дорад дида натавонистанд, ин фикрҳои ҳархелае ки оқибат ҷамъиятро ба зидди ҳамистӣ мерасонад. худи он процессҳое ки масалан дар натиҷаи масалан имрӯз дар тоҷикистон вақте ки мерид, бисёр шаҳрҳо медорем, мегӯем ки инаш салафӣ будааст, инаш фалонӣ будааст, инаш ваҳобӣ будааст, инаш дигар аст. аслан даруни ҷомеа аз нуқтаи назари ман албатта ҳамчун шаҳрванд тақсим кардани худи ҷомеа ба ҳамин хел гурӯҳҳо худаш нодуруст аст. барои чӣ? барои он ки вақте ки мо гурӯҳҳоро ҷомеаро тақсим мекунем, хоҳонохӯҳ дар байни гурӯҳҳои ҷомеа зиддиятҳо пайдо мешавад ва ин зиддиятҳоро агар мо раванди зиддиятҳоро идора карда натавонем, ин кор оқибати хуб надорад.
این هم از نقطه نظر جامعه هم از نقطه نظر دولت خطا است. تشکر برای جوابتون. رادیو مهاجر به خاطر گوناگون اندیشی خبر و موضوعاتی نیز منظور شنوندگان میگرداند که خلافی موقعش میباشند. یک سوالی داشتم. من دیروز قریب 650 نفر از محبس آزاد شدن از محبس دوشنبه. یک پیوندان نزد محبس خانه آمده بودند. یک شادی خرسندی و نشاط خیلی زیاد بود. یکدیگر رو میبوسیدن میگریدن و باز نفرانی بودند که اونها برای گمان داشتند که امید داشتند که نزدیکانشان آزاد شدند و اما نزدیکان آنها موقتا آزاد نشده بودند و یکی از در همون جا مسئولان محبس گفتند که بعضی پرونده هایی هستند که حالا شبهناک هستند، ما آمیخته ایستادیم و روزهای نزدیک آزاد میشوند. همین پرونده های شبهناک که هست که یعنی در روز اول 650 نفر و روز دیگر باز کدام مرحله ها رو در بر میگیرد؟ یعنی که گفتن که اون پرونده شبهناک که می آموزن و بعدتر میگن که به این قانون عفو داخل میشه و آزاد میکنن که کدام مرحله رو در بر خاطررسان میکنم که موافق ماده 12 این قانون قرار درباره تطبیق کردن یا رد کردن تطبیق قانون مذکور نسبت هر شخص алоҳида қабул карда мешавад. ин яъне ки онро дар назар дорад ки ҳар як парвандаи нафар аз сари нав тадқиқ мешавад ё омӯхта мешавад. ё нигаҳ кунед да вақте ки дар бораи авф гап мерад инҷо масалан як кас 10 кас ё 20 кас нест. агар масалан як критически масса ҳастаст, як массаи муайян ҳастаст ки органҳои ҳифзи ҳуқуқи имрӯзаи тоҷикистон масалан суд, прокуратура ҳамин масъалаҳои як дори дида буронда метавонанд. неки азбас ки рақамҳои бисёр ки шуд барои ҳар якти ина дида бурондан вақт албатта лозим аст. мумкин барои 650 нафар шахсиятҳое ки масалан дирӯз озод карданд кори ҷиноиҳошон қариб ки омӯхта шудагӣ буд, тайёр ҳастаст. гуфтан ҳамин дар навқи рӯзи аввал ҳамино ҷо метем аз зина ба зина бо омӯхтани ҳар як ҳамон парвандаи ҷиноятии шахс қарор қабул карда албатта барояд мешавад. ин муҳлати якрӯза дурӯза нест. албатта вақте зиёд талаб мекунанд ин хомӯхо ҳамин хел аст. барои боз мегӯям ки барои масалан чизҳои масалан мисли авфи умум вақте қабул мекардан барои ҳамин инҳоро ба амал ҷорӣ кардан вақт дар кор, захира дар кор, захираҳои ақлӣ дар худи дохили структураи давлатӣ масалан суду прокуратура бирон ки дар як вақт дида бурон инқадар муфаттиш кори оддӣ вақт ёфт намешавад ки ҳамин асари дан дида бурон. вале моддаи 20 қонун муҳлати иҷрои ин қонунро 2 моҳ муайян намудааст. баъди 2 моҳ бояд ҳар нафар дар муҳлати 2 моҳ аз рӯзи дар давоми 2 моҳ аз рӯзи қабули қонун то рӯзи ҳам 2 моҳ албатта қабул кунам. ман бовар дорам ки ин кор неки охир якбора ҳамаи атуну биромда хуш омадитон бародаро роҳи сафед намагӯед ку барои на ин чизҳоям назар бигирифтан дар кор ва шубҳанок воқеан ҳамин хел аст. шубҳанок аз нуқтаи назари ҳуқуқӣ дар ҳамин чизе ҳастаст ки оё ҳамин қонунро дар ҳамин статья моддаҳо татбиқ карда мешавад ё намешавад. ҳар як хукушинос ина масалан баҳо дода хулоса худшо барояд намедад. барои ин бояд ки суд розигиша худша диҳад. мумкин ягон ҷо рафта аз судҳои конститутсионӣ мумкин мегиранд ва аз судҳои олӣ мегиранд хулосаҳоя. барои ин корҳои вазнин астаст ки якчанд моддаҳо доранд ва пунктҳои барои қила аз ҳамир ҷо кардан вақт дар кор. барои ин корҳои шубҳанок албатта мумкин охирон ба фикр доред 2 моҳ басанд аст. ва агар зерсаволи ин агар аз 2 моҳ бигзараду бигем ягон нафари дигар ариза нависад ё ки дархост кунад ки таҳти ҳамин қонуни аф бояд баафтад он вақт боз аз сари нав дида баромада мешавад. дида баромада мешавад. ман бовар дорам ки муҳлати дида баромадани афам зиёд мекунанд ба хотири ҳамин иҷро карданаш ҳамаш нақд мешавад иншоалло. акнун ба истилоҳи русӣ бигем дар бораи мехостем фикри шумо дар бораи реабилитатсия ё ин ки ба ҷомеа пайвастани он нафароне ки аз озод шудаанд масалан
моддаи 18 қонун мефармояд масъалаи аз ҳама душвор аламин аст. мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳо, шаҳри Душанбе, шаҳроногаҳо, мақомоти худидоракунии шаҳрак ва деҳот, инчунин мақомоти дахлдор вазифа доранд барои бо ҷои кори таъмин кардани шахсоне ки аз адои ҷазо тибқи қонуни мазкур озод шуда ба маҳалли зисташон баргаштанд чораҷӯӣ намоянд. назорати ноболиғони мутобиқи қонуни мазкур озодшударо ба падару модарон ё шахсони онҳо ивазкунанда вогузор намуда дар мавриди зарурӣ барои дар мактаб интернатҳо ҷойгир кардани ноболиғони бесаробон чораҳо андешанд. шахсони озодгардидаи беморро дар муассисаҳои тиббӣ ва маъюбону пиронсолони бесаробонро дар интернат ва хонаҳои пиронсолон ҷойгир намоянд. биед акун аз ҳама масъалаи муҳими ин аф сухан бигӯем. аслан вақте ки ма пештар дар бори то кадом андоза татбиқи моддаи 18 ин қонун воқеият дорад? нигоҳ кунед, вақте ки ман дар бораи масалан фикрҳои ҳам як қисми хукушиносо тарафдори авф ҳастанд, як қисми хукушиносо зидди авф ҳастанд. ба хотири чӣ? ба хотири айнан ҳамин ки вақте ки қисми зиёди аҳолӣ яку якбора аз маҳбасҳо масалан озодӣ мебарояд, оё шароити социалии ҳамин одамон таъмин карда метавонанд? ҷомеа ҳамин инсонҳоро дар худаш ҳазм карда метавонад ё наметавонад? барои он ки қонуни аф талаб мекунад ки вақте ки давлат аз маҳбас шахсиятро масалан аф кард, озод кард, пеша кард, вайро бояд ки аз нуқтаи назари социалӣ таъмин намояд, бо кор таъмин намояд. кӯдак бошад ҳамон чиро ки дар қонуни афи 18 навистагӣ дар шароити бехатариша бинад, зиндагиша дида тавонад. ин дар шароити имрӯзии Тоҷикистон анамун қонуни моддаи 18 ҳамин аф ду қисми дуюмаш барои мардуми тоҷик оқадар вазнӣ надорад. барои ин ки мо худа мардум хеле ҳастем ки ҳатто кӯдакҳо агар бошад агар хеш таборош ақалан мегирад, ин хатаре надорад. вақте ки озод шуд мо мегирем хайр охир ҳамин дар назар доред ба ҷои кор таъмин намудан? не, ғайр аз ҷои кор таъмин намудан, ҷои кор таъмин намудан ин масъалае ҳастаст ки ҷамъияти имрӯзии мо ҳал карда наметавонад. ино бояд мо рӯйрост гӯем. ин масъалаи баҳснок чаро? як далел меорам. вақте ки мегуфтанд ки қисми зиёди муҳоҷирон бигирем масъалаи муҳоҷиратро, ин пӯшиданист ки масъалаи муҳоҷират байни муносибатҳои Кремл ва Душанбе ин як пешанге шудааст дар системе ки он истифода мебарад. ин далелҳо дорад. вақте ки мегуфтанд ки қисми зиёди бигирем шумораи назараси муҳоҷирон аз Русия ихроҷ мешаванд ва ё ки вуруди онҳо маҳкам мешавад, дар ҳамон ҷамъияти Тоҷикистон аз сабаби норасоии ҷойҳои кӯрӣ бигӯем як чи вазние пайдо мешавад. вале имрӯз аллакай 300 000 шаҳрвандони Тоҷикистон аз ҳаққи ҳуқуқи ворид шудан ба ҳудуди Россия маҳруманд ва мо ягон чиро бигӯем эҳсос ё мушкил нест. не ғуфронҷон оддӣ бигӯем 300 000 нафар дар Тоҷикистон аз гулистонагӣ намурдан, фаъолият доранд. баъд ин ҷамъияти мо 10 000 15 000ро ба истилоҳи шумо ҳазм карда наметавонад? не, албатта мантиқан дуруст? мантиқан дуруст. далел дуруст? вақте ки сухан дар бораи муҳоҷират меравад ва аз ин ҷо ихроҷ кардани як қисми он ҷамъия, як қисми он буродарое ки масалан аз ин ҷо ё масалан шаҳрвандои Тоҷикистоне ки аз ин ҷо хориҷ кардану дигар ҳаққи вуруд надоранд, гап дар сари дигар ҳастааст. ин шахсҳое ки аз нуқтаи назари иқтисодӣ ин шахсҳои озод ҳастанд. имрӯз масалан дар Тоҷикистон агар кор наёбанд ва ё соҳиби кор ҳастанд метавонад қувваи корӣ дорад барояд ягон ҷо дигар кор кард ё дар Тоҷикистон ягон кори худро ташкил карда тавонад барои он ки онҳо дар раванди иҷро кардани
ҳамон фаъол дар раванди иҷро кардани ҳамон коре ҳастанд ки онҳо метавонанд ва коро карда. Агар дар Россия ҳамин инсон масалан ғишзан бошад, ҳамин ғишзан дар Тоҷикистон ҳам зарурият дорад, масалан дар Хитой ҳам зарурият дорад, дар ягон ҷои дига ҳам зарурият дорад. Вай фақат аз ҷои ғишзанишро иваз мекунад. Масалан аз Россия ба Тоҷикистон бурд, аз Тоҷикистон ба Ӯзбекистон, аз Ӯзбекистон ба ягон давлати дигар бурданаш эҳтимолият ҳаст. Лекин вақте ки инсона вақте якон қонун вайрон кард, вай паси панҷара рафт. Вай аз нуқтаи назари психология аллакай фикраш дигар шудагиаст. Вай 1 сол 2 сол дар онҷо фарз кардем ки 6 агар кор дошта малакаи кориш гум шуд. Вай вақте ки аз кор баромад дар як муҳлати муайян то он дармия ки вай масалан ресоциализация мешавад дар ҳамин ҷомеа, вай муҳлат дар кор, вақт дар кор, барои ҳамин як давраи муайяне ҳастаст ки инсон бояд дар ҷамъияти озод худаша бояд ёбад. ана ҳамин ёфтани инсон дар назди ҷомеа, ёфтани худи худаша, ёфтани худӣ дар назди ҷомеа бисёр кори вазин аст. Барои ҳаминам қонун давлатро, органҳои давлатро вазифадор мекунад ки шумо вақте ки ҳамин авва қабул мекунтон бояд ки мана ин тарафошам бояд дар назар дошта бошитон. ҷамъият ҳамаро қабул карда метавонад. Масалан ягон фарзанди ягон кас омад, ҳеҷ гап не дума сема кор накунад, пул муш. Лекин гап дастари дигар аст. Оё ҳамин инсон аз ҷои маҳбас биромду то он дараҷа ки ва ҳоли худаш эҳсос кард ё накард, гуноҳе кардагӣ дар назди ҷомеа, эҳтироми ҷомеаро ба ҷо оварда метавонад, ба қадри озодӣ мерасад ва ҷои кор вай ба хотире баромадааст ки вай ҷои кор таъмин карда ба падар модар ё фарзандони худаш ё масалан ба хотири зиндагии худаш ақалла ягон кори нек карда метавонад. Ин саволҳое ҳастаст ки ҳеҷ кас ҷавоб дода наметавонад. Барои ин бояд ки як программаи махсуси давлатӣ ҳам бояд бошад ки дар ҳолатҳои масалан аф қабул кардан иҷро карда мешавад. аз тарафи дигар вақте ки Тоҷикистон шумо дар бораи 300 000 инсоне ки масалан буруд шудану хориҷ шудану вуруд шудан ҳақ надоранд дар Россия, имрӯз иқтисоддонҳои Тоҷикистон ё статистикаи Тоҷикистон мо мегӯдем ҳар сол Тоҷикистон 7% 7% ВВП амун даромади умумии Тоҷикистон ҳар сол 7% ҷо шуда. Ин вақте ки 7% мо мегӯем, ин 1% 2% хай масалан Россия ба зиндагӣ дошта мекунад. Лекин 7% агар бошем, ин значит ҳар сол Тоҷикистон 9 миллионова ақаллан 700-800 ҳазор ҷои кори пайдо шуд гуфтани гап. Мефаҳмед яъне хе чиз аст ки мо 7% вақт тараққӣ мекунем, Тоҷикистон бояд баъди 5 сол яке аз давлатҳои тараққикардаи дунё шавад. Айн нуқтаи назар гирем ки мо чӣ қадар одам айнҷа гирифта барем ки онҷо беморро таъмин карда метавонем. Лекин агар ки имрӯз ҳукумати Тоҷикистон барномае қабул кунад ки ё на танҳо барнома, умуман ба тарзи бояду шояд агар ки ба иқтисодиёти Тоҷикистон пешрафташ назари нек дошта бошанду масъалаи соҳибкорӣ, роҳҳои соҳибкорӣ ба даст задан ҳаминҷо агар озод гардонду барои шароити мусоид фароҳам орад, на танҳо 1 миллион 2 миллион, балки ҳама анҷа мо аз берун бояд ки кор дарорем, инҷо мардум ба қувваи корӣ дарорем. Мо қудрат дорем барои ин ки захираҳои табиии Тоҷикистон ҳастаст. барои мо фақат шароити ташкил кардани соҳибкорӣ ва ривоҷи вай меистад ки ина бояд ки давлат ҳал кунад. То кадом дараҷа инфраструктураи соҳаи соҳибкориро барои мо таъмин карда метавонад. Инфраструктураи сохторӣ ҳам иҷтимоӣ, ҳам ҳуқуқӣ, бехатарии ҳуқуқӣ, ино ҳамаш дар якҷоягӣ агар ки татбиқ карда шавад дар шароити Тоҷикистон, мо аз ягон хатарҳои беруна. Ман узр мехоҳам аз шумо як савол аз фейсбук шудааст. Аминзода Фирдавси Абдушукур гуфтааст ки дар ҳоле ки таъмин карда наметавонад, мехоҳӣ ки гӯи онҳо дар маҳбас монанд? Лутфан мехостам фаҳмем куҷоро хондаед ва хатм кардаед шумо. Не додар гап дар сари он не ки касе дар маҳбас монад ё дар маҳбас намонад. Шумо як чизро дарк кунед ки
гап дар сари масъулияти шаҳрвандии мову шумо рафта истодааст. бале вақте ки масъулияти шаҳрвандӣ мегӯем, мо ҳар як инсон бояд дар назди худ ҷавоб дода тавонем ки дар ҳамин ҷамъият мо ба хотири чӣ зиндагӣ дорем, чӣ кор карда метавонем ва аҳдои кадом корҳо баромда метавонем. гап асари ин аст. вақте ки мо паси панҷара мебаранд, ҳоло гап дар сари он нест ки масалан судҳои мо судҳои хуб ҳастанд ё бад ҳастанд, ё масалан прокуратура кори худашро дуруст иҷро мекунад ё дуруст иҷро намекунад, ё ҳукумат як кора ягон программаро пешниҳод карда метавонад ё наметавонад. гап дар сари ман меравад, гап дар сари шумо меравад ва мисли мову шумо ҳамаи шаҳрвандони Тоҷикистон. барои ҳаминам вақте ки ман ё мо ё ягон шахс қонунро дар назди ҷомеа, боз мегӯям, дар назди ҷомеа вақте ки мо қонунҳои ҷомеая вайрон мекунем, ҳатман бояд ки гунаҳгор дар назди қонун ҷавоб диҳад, дар назди ҷомеа вай бояд ҷавоб диҳад. агар ки мо имрӯз 5 сол теҳему пага баъди 2 сол озод кунем, агар ин шикасти худи қонуният мешавад, шикасти худи ҷомеа мешавад. барои ин ки ҳамин инсоне ки масалан ба тарзи боядушоят гуноҳи худро эҳсос накард, пага боз такрор мекунад ҳамин қонун. ана айн нуқтаи назар аст. яъне шумо гуфтанест ки он нафароне ки имрӯз озод мешаванд бояд ба қадри он қонун бирасанд, албатта ба қадри озодӣ бирасанд, агар ба шарте ки расида тавонанд масъулияти худро дарк кунанд. албатта гап даст ҳамин зиндагии мову шумо қонун, давлат, ҷамъият, маҳалдорӣ, шаҳрдорӣ, оиладорӣ дар назди масъулияти ҳар як инсон чизи асосӣ аст. бе дарк кардани масъулияти шахсӣ, шаҳрвандии худ ташкил карда тавонистани ҷомеа, оила, давлат ва дигар корҳо ғайриимкон аст. вақте ки мо имрӯз мегӯем ки структураҳои давлатии Тоҷикистон аз тарзи боядушоят амал наменамояд, ин хатогии шаҳрвандии ман аст, шумо ҳастем. барои чӣ? барои ин ки мо аз сохторҳои давлатии Тоҷикистон он чизе ки ману шумо ташкил кардем ва як қисми ҳамон як қисми ӯҳдадориҳое ки худамонро барои озодӣ, барои бехатарии худамон, барои муносибат кардан бо давлатҳои хориҷиҳомо давлат ташкил кардем, структураҳои давлатӣ, шахсҳои мансабдорро ва ҳамон шахсҳои мансабдорро вақте ки идора карда наметавонем, талаб карда наметавонем, онҳо албатта кори ҳар чизе ки худашон мехоҳад ҳамонро мекунанд. саломат бошед. акнун мегузарем пас аз пахши як суруд мегузарем ба қисми 2 ва шунавандагони азиз, мо табрик мекунем Али Мардон Атоевро ба ҷашни зодрӯзаш аз номи дӯстонаш, аз номи Зулфиқор Ашуров. марҳамат, суруди Эркинудинев. пас аз суруд бармегардем ба студия. шунавандагони азиз, бармегардем ба студия, албатта пас аз шунидани суруд ва марҳамат матлуб бону. бале, надонистани қонун шахсро аз ҷавобгарӣ озод намекунад. ба ҳамин хотир нисбати ҳаёти худ бетафовут набошед. шунавандагони арҷаманд, хуб, акнун ҳамкасбони азиз, муҳтарам Рахим Рахимов, ба мавзӯи дуюм мегузарем. яъне ки сараввал бояд бигӯем ки чаро ин мавзӯъ кушта шудани нобуд шудани ал-Багдоди чаро ба ҷамъияти мо барои тоҷикон чӣ рабт дорад? чӣ рабт дорад? дуруст. марҳамат, савол дошtum. не, албатта радди кушта шудани ал-Багдоди чӣ рабте ба мо дорад ба тоҷикон? умуман барои умуман ҷомеаи ҷаҳонӣ ин як чизи бисёр ақлсозанда аст, гӯем муҳим аст. барои он ки имрӯз ҷомеаи ҷаҳонӣ, на танҳо ҷомеаи ҷаҳонӣ, мо аслан гирди меҳвари аврупою россияю осиёи марказӣ мегардем, чунки мо масалан аз минтақаи дигарҳои ҷаҳон он қадар хабар надорем. агар ҳамин нуқтаи назар гирем, имрӯз ба хотири ҳамин дусе инсоне ки кадом як идеяҳои барои ҷамъияти имрӯзаи ҷаҳониён, цивилизатсия номаҳфума дастгирӣ карда миллионҳо инсонро аз хонаи худ бехонагӣ карданд,
یک قسمشون در اروپا سرسان، یک قسم دیگر در ترکیه، یک قسم دیگر از با کودکان در همون سوریه و عراق یک زندگی ندارن. باز به خاطر اونی که این ایده های دستگیری کردن مردم ما رفتن، یک قسم جوانای ما، زنهای ما، کودکای ما اونجا رفتن، از روسیه رفتن، از اروپا رفتن. البته جامعه ما جامعه انسانی جامعه رنگارنگ است. همه رنگ ها هست، هم سیاه هست، هم سفید، هم دیگر رنگ ها هست. میلیون ها و انسان ها هم همین مثل همین رنگ ها هستند. یعنی که رنگ خود دید آمیخته شد رفت. وقتی که ما تروریسم قبول کردیم، ببینید وحشت انگیزی، اونها امروز به جامعه جهانی باعثی وحشت انگیزی عقیده خود را گذراندنی هستند. تو اندازه به این موافق شدن؟ موافق هم شدن. مثلا وحشت انگیزی دورهای افغانستان، یعنی جامعه این چیز را قبول دارد سبب خوش. جامعه جامعه سالم. بیا سری چه حرف زنیم پیدایش این داعش دولت اسلامی عراق و شام اگر حرف زنیم این چگونه پیدا شد؟ نه نگاه کنید ده اصلا این بعد از سقوط رژیم صدام حسین درست در عراق بعد از سقوط رژیم صدام حسین از طرف امریکایی ها مردم عراق که یک عمر بگیم این چنین آزادی را اقلا در خواب شبشون نمیدیدن. اگر بگیردیم اونها اثرها زیر تاثیر بودن و آخر وقت زیر تاثیر حربیان و بعد صدام حسین که یک از نمایندگان حربیان بود یک باره به آزادی رسیدند و آنها نتوانستند که روندهای جمعیت سازی چیها را به راه مانند. از این سبب پیدا شدن هر گونه گروه ها چیها و یکی از مثلا بگیریم گروه هایی که پیدا شدن و خواستند که در ساختن حیاتی کنونی همروزه عراق اشتراک نمایند. این چی بودند؟ اسلامی ها، رادیکالی ها و گفتن جایز است که آنها تا اندازه به این موفق شدند. چرا؟ اکنون بگیریم که دولت عراق که خود اصلا قسم زیادی آن از مردم شیعه مذهب بود و قسم حکم فرما حاکم از سنی ها و وقتی که شیعه ها به سر قدرت آمدن بعد از سقوط صدام حسین آنها البته که سنی ها را از سر حکومت دور کردند، پیگیری نمودند و با al-Bагдоди چنین گروه ها پیش از همه همان نفرانی پیدا شدند که همراه و از گروه های صدام حسین بودند و نه تنها آدمان قطاری، نه تنها افسران قطاری، افسران اولی مرتبه بلند مرتبه امنیت اون وقت حربیان اون وقت و آنها این چیز رو از روند این گونه عملیات ها رو از کی آموخته بودند؟ از گرمانسکا دموکراتیسکا ریسپوبلیکای دموکراتیک آلمان اون وقت از اتفاق شوروی و بنابراین آنها که به آنها پیوستند و آنها در یک وقتی بگوییم که کوتاه و بسیار چیزها نایل شدن، موفق شدن و اصلا بگوییم که ما نسبت بغدادی معلوماتی کم داریم چنان که پیشتر درباره بن لادن داشتیم. ولی که این یگانه نفری که اصلا بگیریم بغدادی اون نفری بود که با او دست داد یک دولت رو این عجایبات، این افسانه، این خواب نیست. در اصل 21 یک دولتی چی رو در آنجا سازمان داد و آن وقت چی کردند دولت های دیگری دنیا؟ اصلا غفران بیگ مسئله های تروریسم، رادیکالیسم برای جمعیت جهانی نو نیستند. از دورهای قدیم مثلا وقتی که ما تاریخ نگاه کنیم مثلا ضدیت های وقتی که ظلم زیاد میشد مردم روی ترور پیش میگرفتن برای اینکه مثلا جامعه یک قسمش قبول کردن نمیتواند، یک قسم دیگرش میگوید من با همین سیاست راضی نیستم و این سیاست چیکار کردن تکرار که خودت فکریتی نه سوال دیگر خیر یا باید خودش میپراند یک سی دیگر میپراند یا اون کار دیگر میکرد و همین چرا این گونه موفقیت ها به بغدادی دست داد؟ روندهای همین تروریسم امروزه اصلا ریشه های همین سوسیالی داره. مثلا
ҷанги пеш аз ҳама вақте ки задухӯрди бузургҳо қудратҳои бузург масалан вақте ки задухӯрд мекунанд манфиатҳои онҳо дар ягон ҷо бархурд мекунад. дар ҳамон ҷое ки онҳо задухӯрд мекунанд албатта терроризм пайдо мешавад. Масалан дар Афғонистон вақте ки армияи шӯравӣ даромад, аз он тараф амрикоиҳо розӣ набуданд ки армияи шӯравӣ дар ин ҷо иштирок кунад. Инҳо ба хотири он ки қувваҳои масалан як қисме ки ба тарафи масалан шӯравӣ майл доранд нигаҳ доштан яроқ накарданд. Онҳо ба хотири он ки масалан шӯравиро берун кунанд, он қувваҳое ки берун аз Афғонистон буданд зидди шӯравӣ буданд, онҳоро яроқ накарданд. ва дар натиҷа чӣ пайдо шуд? ду қувваи ба ҳам зид пайдо шуд. ва вақте ки онҳо якдигарро гунаҳгор карданду сар карданд, гуфтанд ки инҳош ба бехудоӣ, масалан ба шӯравиҳо вақте ки пайвасти ту бехудо ҳастӣ, муттаҳид кардан, муттаҳам кардан. инҳо онҳоро гуфтанд ки фақат шумо муттаҳам ҳастон барои ин ки шумо берун рафтон ва фурӯхта шудтон ба амрико. дар ҳамин замина Афғонистон то имрӯз ҷои террористҳо ҳаст. масалан дар имрӯз ҳамаи гурӯҳҳои террористӣ барои он ки заминаи ҳосилхези террористӣ дар онҷо ҳаст. барои он ки қудратҳои замин дар замини Афғонистон қудратҳои беруна фикру ақидаи худро мехоҳанд ба амал бароранд. мебахшед, чанд сол аст ки тӯли чанд сол аст ки чунин шароит дар Афғонистон давом дорад? 30 сол? зиёд? ақаллан солҳои 79. 79, қариб 30 сол. шумо ба худатон 40 сол ба худтон ҳисобот медиҳед ки байни ин 40 сол нафароне таваллуд шуданд, бузург шуданд ки ғайр аз ҷанг, ғайр аз чунин шароит дигар чизро надиданд. онҳо чӣ тавр метавонанд дар шароити дигар зиндагӣ кунанд? Не, дуруст. Барои ҳамин вақте ки шумо мо дар бораи ал-Багдоди вақте ки мегӯем, вақте ки шумо сари Афғонистон гап задед, гуфтед ки дар онҷо бархурди қудратманд, вале худи ҷомеаро ба инобат намегиред. Не, гап дастир не. Багдоди чаро чунин муваффақият ба Багдоди даст дод? Он вақте ки дар Сурия ҷанги шаҳрвандӣ сар шуд, бетартибиҳо сар шуданд. Дуруст? Яъне ки ҷомеа низ гунаҳгор аст? Не, ё танҳо давлатҳои абарқудрат ки манфаатҳои худро метавонанд пиёда кунанд, мехоҳанд пиёда кунанд. ҷомеаро гунаҳгор кардан аслан кори нодуруст аст. Медонӣ барои чӣ? Чаро? бурун ки вақте ки ҷомеаро мо гунаҳгор мекунем, ба тарзи умуми ҳамаро гунаҳгор кардан мо наметавонем гунаҳгор кардан, мумкин нехи кардан. вақте ки ҷомеа хато кардан намекунем, бояд ки масъулиятро ҳис кунам. Бале, ана гап сухан ки пештар гуфтем, гап дар сари масъулияти шаҳрвандии ҳар як инсон мерад. дар бораи уҳдадории ҷомеасозии худ мерад, дар бораи уҳдадории ҷомеадории давлатдорӣ мерад. вақте ки мо ҳамин чизе эҳсос намекунему каноргирӣ мекунем, эҳсос намекунему хато мекунем, эҳсос намекунем қонуна поймол мезанем ва дар натиҷа қувваҳои беруна, қувваҳои сеюм чуноне ки мегӯям пайдо мешавад ки мехоҳанд масъалаи мо ҳал кунанд. бигзор инҷа марҳамат. як савол доштам. ташаккур. замон вақте ки президенти иттиҳоди муттаҳидаи амрико, иёлоти муттаҳидаи амрико Барак Обама буд, соли 2011 эълон кард ки Усома бини Лодан, яъне террористи рахими яки ҷаҳон мегуфтанд, аз байн бурда шуд. аммо терроризм аз байн нарафт ва терроризм даҳшатноктар шуд аз оне ки буд то замоне ки Усома бини Лодан зинда буд. пас аз баҳори арабӣ вақте ки эътирозҳои мардумӣ ҷорӣ шуду, дар Сурия ҷанги шаҳрвандӣ оғоз шуд ва ин ба Ироқ гузашт ва Доиш тавлид шуд. ин солҳои 2014 рост меояд. ва он касе ки ӯро касе намешинохт бо номи Абу Бакри Бағдодӣ, яке худро халифаи мусалмонҳо эълон кард ва ҳатто чиқале ки ҳозир гуфтед, ҳатто аз Аврупою, Русияю, Осиёи марказию, Кавказу, аз тамоми ҷаҳон ӯро гӯш карданд ва ҳатто халифаи худ хонданд ва барои ҷанг ба Сурия ва Ироқ рафтанд. сабабаш чӣ? аввалаш ин ки дар асри 21 ӯ як каси ношинос тавонист чунин кунад ва дуюм савол ин аст ки
یک عقیده هست در بین تحلیلگرانی که این مسئله ها رو تحلیل میکنن و میگن که اسامه بن لادن رو خودی امریکا ساخت مقابل اتحاد شوروی و به سر خود بار کرد. بعدا وقتی که اتحاد شوروی از بین رفت اسامه بن لادن به مقابل ایالات متحده آمریکا جنگید و عکسای بود در اینترنت که سناتوری پیشینی آمریکا که از عالم گذشت جان مکین بود، صورت او با صورت بغدادی که حالا بغدادی رو هیچ کس نمیشناخت، صورت صحبت آنها در اینترنت پخش شده است و همیشه ذکر میکنن که بغدادی هم این یک پروژه آمریکا هست. فکر شما در این باره چی؟ آیا این درست است که آیا بعد بغدادی و بعد بن لادن باز یگان نفری دیگری پیدا می شود و باز این مسئله دهشتناکتر میشه؟ بیاد جواب این سوال رو پس از یک زنگ تلفنی بدید. مرحمت بگذار تا بگویم. ассалому алейкум, марҳамат. Радиои Мухочир, барномаи шоми ғарибон. Албатта меҳмони барномаи имрӯзаи мо Рахим Рахимов, хукушинос. Салому алейкум. Салом алейкум. Барок Қодирӣ ҳастам. Марҳамат. Саволе ки шумо додед, ман мехостам ба он савол каме равшани андозам. Чунки шумо гуфтед ки чанд сол пеш яке аз ҳамин лидерои террористҳо кушта шуд, баъдан як шахси ношиносе боз ҳамчун худро як пешвои мусулмонон интихоб кард ва мардуми зиёдеро ҷамъ овард. Сабаб дар он аст ки аз нигоҳи ман пешвои чунин террористҳо ҳамеша на ин ки аз худ имиҷ месозанд, балки имиҷ аз дини ислом месозанд, аз мусулмонон месозанд. За ҳамин сабаб шояд паго як хоб киси ки мо ношинос баромда эълон кунад, мардум гирди ӯ ҷамъ мешаванд. На ин ки балки гирди ӯ, гирди ҳамон ақидаи диние ки онҳо аз ҳамон истифода мебаранд. Барои ҳамин аз кушта шудани ин Багдоди ҳам ягон чиз тағйир намеёбад то он вақте ки дар Сурияву дигар давлатҳои шарқ як оромӣ, як ҳукумати муросои миллӣ ба вуҷуд наояд. дар ҳама ҳолатҳо, дар кадом ҳолат ки набошад ки имрӯз ҷанг бошад, боз як пешвои дигаре пайдо мешавад. Масалан дар Афғонистон то ҳол ҷанг идома дорад, ягон пешвое надоранд, вале гирди ҳамон дину ислом онҳо ҷамъ меоянд ва ҷангҳои худро давом мекунанд, кушторҳои худро ба номи дину ислом пеш мебаранд. Ман фикр мекунам ки бояд як роҳи дигаре бояд дар инҷо бошад ки ҳукумати, на ин ки ҳеҷ вақт ҳукумати демократӣ дар шарқ ба вуҷуд намеояд, ва як ҳукумати ба сохтори ақидаву динии ҳамонҳо мусоид бояд барпо бошад, то ки чунин ҷангҳои беҳадаф набошад ва аз дигар мусулмонҳоям аз дигар кишварҳо зарар набинанд. як чӣ пурсиданиам, яъне ки шумо дар он ақидаед ки ҷои террористи рақами яки ҷаҳонӣ холӣ мемонад ё наве пайдо мешавад? чун Афғонистон чизҳо ягон вақт ба фикри ман чизҳо холӣ намемонад ҳеҷ вақт, чун яки дигаре пайдо мешавад. нав гуфтед ки дар Афғонистон холӣ монд. халифаи Бағдоди эълон мекунад ва аз номи дин ҳамаро метавонад ҷамъ кунад. яъне ки ягон пешвоҳои дин аз худ имиҷ намесозанд, онҳо имиҷро аз ҳисоби китобҳои динӣ ва аз ҳисоби худо ба худ мечаспонанд. аз ин сабаб бо рафтани як пешвои дигар масалан он ҷо холӣ намемонад, чунки як киси дигар метавонад гирад. чуноне ки пешвои агар коммунистҳо буд, онҳо яъне ки ба дигар чӣ такя мекарданд, ба идеологии худ. дар инҷо бошад инҳо ҳамашон ба китобҳои динӣ рӯ меоранд, он чизое ки яъне динро ҳамчун идеология ё бигӯем ки усули расидан ба ин ё он мақсад истифода мекунанд, расидан ба ҳокимият. бале масалан агар бинед амрико агар саатҳо не масалан даҳо президент ивад мешавад, аммо он хусусияте ки демократӣ озодие ки дар он ҷо ҳаст гум намешавад. яъне ки имрӯз Барак Обама ояд ё Трамп ояд, дар он ҷо озодии демократӣ ҳеҷ вақт поймол намешавад, боқӣ мемонад. бароҷон як чиз дига дӯстам мехоҳам қайд кунам ки дар ба фикрам Вашингтон пост омадааст ки волидайни Кайла Мюллер изҳор доштанд ки агар Обама чун Дональд Трамп бо ҷуръат мебуд, духтари онҳо зинда мемонд. ёдовар мешавем ки Кайла Мюллер ин як зани башардӯсте буд ки он вақтҳо дар Сурия бо
амали башардӯстона мерафту дар онҷо дастгир шуда чандумин зани Багдодӣ шуда ва ба қатл расида буд ва амалиёти нисбати Багдодӣ бо Кайла Мюллер ном гирифт. дар ин нисбат чӣ гуфтаниед? волидайни Кайла Мюллер гуфтанд ки агар Обама бо ҷуръат мебуд, яъне ки ҷамъияти амрикоӣ, бале, нисбати ақидаи ҷамъияти амрикоӣ пас аз гузашта якчиро метавонем ки бо ҷуръат набуд, беҷуръат буд, ҳарчи гуфтем ки пас аз воқеа гузашта, вале он хеле ки камтар сиёсати гуманитарӣ дошт нисбат ба Трамп ё Ҷорҷ Буше ки пеш аз Барак Обама буд. Вале мо наметавонем ҳеҷ вақт Барак Обамаро гунаҳкор кунем, яъне ки он ҳамеша сиёсати давлати худро пеш мебарад. Он на ин ки раҳм ба як киси дига дорад, ба ягон давлати дига. онҳо ҳамеша интерес давлати худро дар ҷои аввал мемонанд ва ба он ҳамкорӣ мекунанд. ёдовар мешавем ки ба хотиратон мерасонам ки ҳангоми амалиёти Кайла Мюллер, яъне нобуд сохтани террористи рақами 1 ал-Багдоди, ба ғайр аз худи Багдодию муҳофизони ӯ 2 зан ва 3 кӯдак нобуд шуданд. ва бисёриҳо дар он ақидаанд ки ҳангоми бугӯем президентии Барак Обама вай ба ягон хотир, ба хотири ҳамин кӯдакҳо ҳеҷ вақт ба ин амалиёт даст намезад ва аз рӯи маълумоти ба даст омадаи амният органҳои қудратии амрико ки ба ин амалиёт машғул буданд, ҳангоми пиёдасохтани амалиёт ҳамроҳи Багдодӣ 14 нафар кӯдак буданд, яъне ки 14 нафар кӯдак, ҳаёти 14 нафар кӯдак зери хатар буд. инро чӣ маълумот карда мушед? шумо бале, агар мешавад ки ҷоз 14 кӯдак, 4 зан ё дигарро мисол биёреду ҳуҷум накунед, вале ки бояд тарафи дигари ин агар медалро нигоҳ кунем, не ки чандин занҳо, чандин кӯдакҳо ҳалок шуданд аз дасти ҳамин гурӯҳҳо. не ки одамое ки на умал ба корҳои сиёсӣ мумкин дахолат надоштанд, вале аз он ки онҳо шия буданд ё насронӣ буданд, дар Сирияи Ироқ зиндагӣ мекарданд, аз дасти инҳо ҳалок шуд. Масалан, хато накунам 70 кӯдак ё 40 кӯдакро Тоҷикистон аз Сурия бозпас овард. онҳо ҳамаи ҳамон кӯдакҳои занҳое ки аз Тоҷикистон рафтанд аз қафои шавҳарои худ, онҳо ҳамаш дар хатар буданд. мо наметавонем ки бари 4 кӯдак ал-Багдодиро накушем, ки он шояд ба худ як идея, як плани дигаре дошт дар оянда ки ба куҷо ҳуҷум карданд. ин онҳо аз ин ҳисоб бисёртар гурӯҳои террористӣ ин чизи нозукии ҳуқуқи инсонро истифода бурда кӯдакҳои занҳоро ҳамчун сипар истифода мебаранд. бояд инро ҳам фаромӯш насозем, яъне ки онҳо сипари худ мекунанд то эмин бимонанд ва корҳои даҳшатноки худро идома додан гиранд. мувофиқи аслан вақте ки дар бораи ҳамин Абу Бакр ал-Багдодӣ имрӯза гап мезанем, мувофиқи баъзе маълумотҳое ки масалан органҳои махсуси амрикоӣ, ҷосусии амрико масалан имрӯз нашр карданд дар газетаҳои Вашингтон Пост, Нью-Йорк Таймс, гуфтанд ки худи ҳамин Абу Бакр ал-Багдодӣ аз куҷо пайдо шуд ва мадракҳое ки онҳо бардоштанд соли 2000 вақте 2001 амрикоиҳо ҳамин бемаззагиро дар заминҳои Ароқ сар мекарданд, гуфтанд ки ҳамин мардак дар назди ҳамон масҷид хона дошт ва бисёр инсони хубам буд. як вақтҳо дар маҳбаси амрикоиё баъд то он дараҷа ки вақте ки амрикоиҳо мебиёянд медаронанд, то дари амрикоиҳо омада даромаданд, ин инсон инсони хуб буд. ҳатто нақл мекунанд ки вақте ки бояд даъват кардан ба ҳизби исломӣ, гуфт ҳизби исломӣ аста шудан мумкин нест, барои он ки қонуни худо аз ҳама қонунҳо боло аст ва ман ягон ҳизби худо маҳдуд кардан намехоҳам. нуқтаҳои назараш тамоман дигар буд то даврае ки амрикоиҳо омаданд. азбас ки вай фикрҳои худаш баён карда метавонист, органҳои ҷосусии амрико ва Ароқ ба ҳамон рӯйхати худ дарбарда ба ҳамон маҳбасхонаи Буқа чанд сол нигаҳ доштанд, лекин аз рӯи гуфти ҳамон диққати ҷиддӣ надоданд. не баландрутбаи маҳбасхонаҳои унҷо мегӯянд ки
гуфтанд ки то даврае ки масалан мо аз болои ҳамин Бағдодӣ назар мекардем, Абу Бакр ал-Багдоди албатта. Вай бисёр инсони ором буд, инсони ҳалим буд. Ягон фикрҳои террористие ки масалан тамоман вайрон бошаду масалан аз вай хатар доштем надошт. баъде ки вайро озод мекунанд, баъди озод шудан, баъди аз ҳамон маҳбасхона баромадан, дар фикри ҳамон дар майнаи ал-Багдоди, Абу Бакр ал-Багдоди чизе шикаст хӯрд. ана ҳамон чизе ки шикаст хӯрд мо бояд дар назар гирем ва ба фикри ман чӣ чиз дар хотири ал-Багдоди шикаст хӯрд. аз рӯи он филмҳо, аз рӯи он мақолаҳо, аз рӯи он гуфтаҳое ки сиёсатчиҳо чоп кардану гуфтану пешниҳод карданд ва аз рӯи маълумотҳои ҷосусии амрико, ҳамин амрикоиҳо дар замини Бағдод бисёр номақулиҳо карданд ва ҳамин номақулиҳо замина шуд ки фикри мисли ҳамин Абу Бакр ал-Бағдодию дигар шахсиятҳое ки масалан